чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 16 сола дар лигаи пешсаф оғоз гардид. Имсол дар ин лига 10 дастаи беҳтарини марҳилаи интихобӣ, аз он ҷумла 4 тим аз пойтахти кишвар Душанбе, Соро, Истиқлол, клуби марказии варзиш Артиш, Регар Тадаз аз шаҳри Турсумзода, Суғд ва Академияи Тоҷ аз вилояти Суғд, Хатлон яки шаҳри Бохтар, Равшани шаҳри Кулоб ва мактаби варзиши ноҳияи Ҷайҳун барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд. Дар яке аз рақобатҳои даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 16 сола дар лигаи пешсаф ду намояндаи пойтахти мамлакат Душанбе ва клуби марказии варзиш Артиш андари майдони рақобат шуданд. Вохӯри дастаҳо дар майдони сеюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардида бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт. дар поёни қисми аввал аниқтараш дар дақиқаи 42-юми дидор футболбозони дастаи Душанбе дар дохили ҷаримагоҳи хеш қоидаи бозиро вайрон карданд ва довар ба дарвозаи ин тим пеналти таъин намуд. ҷарима 11 метраро аз ҳайати дастаи клуби марказии варзиш Артиш Сулаймон Ҳоҷиев бидуни иштибоҳ ба дарвозаи Душанбе ҷой намуда ҳисоби вохӯриро кушод ва дастаашро дар ҷараёни рақобати мазкур ба пеш баровард. дар дақиқаи 49-уми қисми дуюми вохӯрӣ футболбозони тими Душанбе пас аз як ҳамлаи бобарор натиҷаро баробар карданд. муаллифи гол Муҳаммад Кабиров гардид. Манучер Музаффарзода бозигари клуби марказии варзиш Артиш дар дақиқаи 62-юми вохӯрӣ маротибаи дуюм дастаашро ба пеш баровард. аммо дере нагузашта футболбозони Душанбе бори дигар ба задани гол муваффақ шуданд ва ҳисобро 2-2 карданд. муаллифи голи дуюми дастаи Душанбе Абубакр Ғаниев гардид. бо ҳамин ҳисоби 2-2 дидори дастаҳои Душанбе ва клуби марказии варзиш Артиш дар доираи бозиҳои даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 16 сола дар лигаи пешсаф ба анҷом расид. бозиҳои дигари даври аввал бо чунин натиҷа ба анҷом расиданд. дастаи Хатлон яки шаҳри Бохтар дар сафар тими Академияи Тоҷи шаҳри Хуҷандро мағлуб кард. тими Суғди вилояти Суғд 5 голи беҷавоб ба дарвозаи Истиқлоли Душанбе зад. мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳун дар майдони хеш бо ҳисоби 4-0 аз тими Регар Тадази шаҳри Турсумзода мағлуб шуд. дидори дастаҳои Равшани шаҳри Кулоб ва Сорои Душанбе бо натиҷаи 2-2 хотима ёфт.